салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали нарх тиҷе. Нархи арматур дар кор, сим дар кор. Ин видео барои шумо дӯстони азиз. Ҳар як арматурро нархаш кати гап задем, якта симош ҳамаш ҳаст дӯстони азиз. Видеомро то охирша тамошо кунед, як лайк кати дастгирӣ кунед. Ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат. Аз шумо боша якта лайк. Сар кадем. Ассалому алайкум ака. Нархи арматурро як бор гап задем. нархи арматур ина расистки 12 расистки и 6 сомону 50 дирам. Талшинаи Талшинаи 12 12 11 و 70 дарозиш. ё 11 ва 70 мегиранд ё хири бурида мегиранд? Бурида ҳам мегиранд, дар коча бурида ҳам метавонанд. Метинам, метракем метинам. Айнаи 12 эрона. Талшина. Ишам он чизе? Ишам 12 эрона, ишам 12 эрона. Дарозиш 12 метр. И 6 сомону 30 дирам метраш. Инаи боша 16 эрона. Ям 12 метрая. И метриш 10 сомону 60 дирам. Инаиш боша 10. 10 ки эрон. И 4 сомону 70 дирам метриш. Ба дайҷа дорем 10 хуҷанди. Хуҷанд меброра. И 4 сомону 60 дирам. И 11 و 70 дарозиш. Ба 14 эрон дорем. Ина 14 эрон. Талшинаш 14. И 12 و 10 дарозиш. И 8 сомону 50 дирам. Иш боша хуҷанд, 14 хуҷанда. И 8 сомону 40 дирам. И дарозиш 11 و 70. Вай чанда? Ав паравайкини. Инаи 12 хуҷанда, талшинаи 12. И дарозиш 11 و 70. И 6 сомону 40 дирам. Анака хамуто инҷа тайёршам буда я? Тайёрш чӣ хеле ҳисоб мешава ё? И кило ҳака акаҷон. Кадом размери дар кор боша ҳастай. Мақсад кадом размере ки заказ метавонад мо тайёр кара метавонем. Килош 9 сомон аст. Ба сим дорем инҷа. Сими 2.2 дорем, 2.8 дорем. Сими рифлёни дорем. Сими визиални дорем. Сими визиални килош 10 сомон, сими 2.2, 2.8, сими 4 10 сомон килош. Сими шитбанди аст. Инаи арматури тоҷикӣ, лески район. Талшинаи 14. И 6 сомон метраш. Инаи бошад талшинаи 16. И 7 сомону 50 дирам. Ё 5.85 дарозишон. Газани. Иам 14. 14 и 5 сомону 20 дирам. Иам Тоҷикистон аям аст. Бо дорем инҷа 12 дорем. 12 4 сомону 70 дирам дорем. Бо я наму дига 12 дорем. 4 сомону 30 дирам. Ё ҳамаш тоҷикӣ аст. Адреси мо? Шаҳри Ҳисор, Тахтобозори Ҳисор. Номери телефон 908 96 66 62. Раҳмати калом ака. дӯстони азиз, дар канал меҳмон бошӣ ҳатман зангулаш қати обуна шавиду я лайк қати дастгирӣ кунед. нархҳои ягон чи дар кор боша ба комментария нависед. ҳама вақт аз мо ҳаракат, аз Аллоҳ баракат.